салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали омӯзиши ютуб. бародаро, мавзӯи имрӯза дар бораи каналое ки видеои дурӯғ мемонед. бародаро, шумо вақте ки видеои дурӯғ мемонед, мардуми мо мебинанд, шубҳа мекунанд, метарсанд, чӣ дар кора ҳамин хеле коро. агар ба фикри ма шумо мувофиқ бошед, фикротона бинависед. масалан ба фикри ма шумо розиед ё не, комментарияда бинависед фикротона. медуред нигоҳ мекунед, насунагае ки боз як тоҷика киштанд, боз ду тоҷика киштанд, тоҷики мурдад аз замин мо. Ин хеле чизоро менависед, медуред видео 4 сол пешай, 5 сол пешай. Ин ҳамин хеле корора чӣ ба мекунед? масалан и дар мардимо ягон манфиат намерасонад, фақат тарс мета, тамом. барои мо аз ҳамин хеле коро даст нигоҳ доред. ман барои фоидаи мардуми худам мегӯям. аммо экранда мебина ҳамин сурата, дили одам сад воҳима мегӯяд, сад воҳима метая. ҳар фикр дар сари ту мерава. оҳ, маро дар пушти падез нақапанд, дар пушти дом нақапанд, мусурка пардоимда нақапанд, ҷои кор равимда нақапанд. гуфта ҳар чиз дар фикри одам мерава. барои аммо хеле чизоро масалан агар шида боша на самом деле, хоб на ки медурӯи нигоҳ мекунӣ, о 5 сол пеш фуридагиай, чӣ хеле ки о пули мурда ҷамъ кардан ку, нигоҳ кардан мурда 5 сол пеш мурдагиай, ино нав збор кардесиянд. мисли ҳамин воре лиш би тамошо кунанд, медурӯи видеои 3 соларо ай сар скачат карда фуридай дар канал. охай и барои масалан ту худода фоида нестай. барои чӣ мегӯм? авай канал туда соат ҷамъ мешава бефоидай, монетизатсия намешава канал. чӣ дар корай? ман намедонам ки шумо меҳнатона барои чӣ мепартоед дар воздух. ин як меҳнати бефоидай. о мегӯянд ку хубӣ ку дар об парто. ҳаминам мисли ҳамон мешаванд, аммо манфиат на дар мардум мерасад, на дар худот. агар ба фикри ман розӣ бошед, якта лайк биҷиқед ва фикротона бинависед. боқи худованд ҳаматон нигаҳбон боша. барои кросовкиҳои ҳамин магазин гап мезанем. бародаро, ҳамин фирмаи н ҳама дар ходовояй любое время бихаред ва пешравӣ кунед дар магазинотон. ҳамин кросовки беҳтаринай, любой цветиш мерава. женский, мужской фармада любойш мерава. кросовки бизнеси хубай. ва баъдан ани рақамода занг бизанед, ани рақамои ҷадасонагия занг бизанед. каналои ютуб, яъне ютуб канал любой намудша дорум дар фурӯш метавонед бигиред ва пешравӣ кунед дар сомонаи ютуб. каналои 500 подписчик, 600, 700 ам хе мерава то 80 000 подписчикара. агар кадоме дам хали каналои ютуб дар кора, рақамои рӯи экрана занг бизанед, ватсап, имо саволотонда ҷавоб медиҳем. кадоме голос мекунанд, голос менависед, занг бизанед. хуб занг бизанед, суҳбат кунед ва канала бигиред, пешравӣ кунед дар сомонаи ютуб. боқи худованд ҳаматон нигаҳбон боша. якта лайк бизанед ва фикротона бинависед, мо фикрҳои шумода ҷавоб медиҳем.